соат ба вақти прага расода аст. бинандагони азиз ва ман барои шумо хабарҳои тозаи Тоҷикистону ҷаҳонро мерасонам. дар чанд дақиқаи дигар ва мунтазири шумо хоҳам буд дар пахши мустақими барномаи хабарӣ бо гузоришҳои нав аз Тоҷикистон ва дунё. ӯзбекистон нақша дорад аз 1 октябр марзҳояшро пурра боз намуда ба равои заминиву ҳавоӣ иҷозат бидиҳад. қарорро дар ин замина комиссияи махсуси ҷумҳуриявӣ судир кардааст. шурӯъ аз 1 октябр ҳар нафаре ки тариқи роҳҳои заминӣ аз Тоҷикистон, Қазоқистон, Туркманистон ва Афғонистон ба Ӯзбекистон ворид мешавад, бояд 14 рӯз дар карантин бимонад. таҷрибаи дар меҳмонхонаҳо ва марказҳои махсус дар карантин нигоҳдории мусофирони воридшуда лағв мегардад. акнун онҳое ки аз минтақаи сурх, яъне кишварҳои дорои беморони зиёди COVID-19 ба Ӯзбекистон меоянд, бояд маълумотнома дар бораи надоштани коронавируси нав ва ҳамчунин ҳуҷҷати дар карантини 2ҳафтаинаи ҳатмӣ қарор гирифтанро пешниҳод намоянд. онҳое ки аз минтақаҳои зарду сабз меоянд, нишон додани маълумотномаи COVID-19 кифоя аст. нафароне ки ҳангоми вуруд ба Ӯзбекистон нишонаҳои коронавирусро доранд, бояд аз ҳисоби худ дар гузаргоҳи марзӣ аз ташхис бигузаранд. дар сурати мубтало будан ба беморӣ, ин мусофир бояд ё бо пули худаш муолиҷа шавад ва ё ба ватанаш баргардад. дар Тоҷикистон бошад мақомот то ҳанӯз дар бораи кушодан ё баста будани марзи кишвар чизе нагуфтанд. дар ҳамин ҳол созмони ҷаҳонии муҳоҷират дирӯз барои ба ватан баргаштани наздики 300 муҳоҷири тоҷики дигаре дармонда мусоидат кардааст. ин шаҳрвандони Тоҷикистон дар гузаргоҳи марзии Жибекжолии Қазоқистону Ӯзбекистон ҷамъ шуда буданд. баъди баста шудани марзҳо бинобар пандемияи коронавирус, созмони ҷаҳонии муҳоҷират барои ба ватан омадани ҳудуди 2500 тоҷикон кӯмак намудааст. Тоҷикистону Афғонистон миёни ҳам санади ҳамкории стратегӣ имзо мекунанд. таърихи дақиқи имзои соҳишномаи стратегӣ миёни Душанбе ва Кобул ҳанӯз эълон нашудааст. дафтари матбуоти вазорати умури хориҷаи Афғонистон дирӯз хабар дод, ки ҷониби ин кишвар дар мулоқоти Душанбе иброз доштааст ду давлат метавонанд дар сатҳи миллӣ ва вилоятӣ бо ҳамкор кунанд ва барномаи муштараки амниятиро дар чорчӯби ҳамкориҳои стратегӣ матраҳ ва амалӣ созанд. расонаҳои давлатии Тоҷикистон рӯзи гузашта аз мулоқоти ҳайатҳои Тоҷикистон ва Афғонистон дар сатҳи вазирони кори хориҷии ду кишвар хабар доданд. сарпарасти вазорати умури хориҷаи Афғонистон Ҳаниф Атмар, ки бо сафари дурӯза дар Тоҷикистон қарор дорад, бо президент Эмомалӣ Раҳмон ҳам мулоқот кардааст. ҷониби Афғонистон ҳамзамон аз мавзегирии усулии Тоҷикистон дар ҳимоят аз мавқеи ҳукумати Афғонистон дар хусуси сулҳ ва музокирот бо Толибон ситоиш кардааст. дар мулоқоти Душанбе мавзӯи долонҳои нави нақлиётӣ баррасӣ шудааст ва Тоҷикистон аз эҷоди долони транзитии Қирғизистон, Тоҷикистон, Афғонистон ва Эрон пуштибонӣ кардааст. ҳамчунин мувофиқат шудааст, ки дар чорчӯби барномаи роҳи оҳани Тоҷикистон, Афғонистон, Туркманистон тарҳи роҳи оҳани Ҷалолиддин Румӣ, Панҷи Поён ва пули роҳи оҳан бар фарози дарёи Панҷ то шаҳри Кундуз бунёд шавад. ба гуфтаи мақомоти тоҷик, сохтмони ин таҳр ба наздикӣ оғоз мешавад. дар Москав як гурӯҳеро боздошт карданд, ки дар таҳия ва додани кортҳои қалбакии муҳоҷиратӣ ба хориҷиён дар Русия муттаҳам мешаванд. достони Москав айбномаро дар ин замина ба додгоҳ ирсол доштааст. ба қавли додситонӣ, гурӯҳи 9 нафарии шаҳрвандони аз 27 то 53 солаи Тоҷикистон, Арманистон ва Русия дар давоми соли гузашта ҳазорҳо корти тақаллубиро ба муҳоҷирон доданд. дар ин гурӯҳ 2 корманди мақомоти ҳифзи ҳуқуқ низ шомил будааст. дар парванда омадааст, ки аъзои гурӯҳи мазкур аз моҳи март то июни соли 2019 барои қонунӣ кардани буду боши 7500 муҳоҷироне, ки ба Русия омаданд, кӯмак намуданд. онҳо кортҳои муҳоҷиратӣ ва огоҳиномаро дар бораи вуруди шаҳрванди хориҷӣ ва ё афроди бешаҳрванд ба кишварро чоп карда, маълумоти носаҳеҳ ба бойгонии Вазорати корҳои дохилии минтақавӣ тавассути 2 корманди пулиси аъзои гурӯҳ ворид карда мешудааст. ҳоло 6 нафар аз аъзои гурӯҳ дар ҳабси пешакӣ ва 2 нафар дар ҳабси хонагӣ гирифта шуданд. 1 нафар аз онҳо ҳаққи берун рафт аз маҳалли зистро надорад. вазорати тандурустии Тоҷикистон омори нави гирифторон ба COVID-19 дар кишварро эълон кард. дар 24 соати гузашта боз 43 мавриди нави сироят шудан аз коронавирус ошкор шудааст. ба ҳамин тартиб аз 30 апрел то 17 сентябр 9214 нафар дар Тоҷикистон ба COVID-19 мубтало гардиданд. мақомоти бедошта мегӯяд ҳудуди 87% беморон шифо ёфтанд. тибқи иттилои расмӣ дар шабонарӯзи ахир 103 нафар гумонбарон зери назорати табибон қарор дошта 47 кас баъд аз муолиҷа ба хонаҳояшон рухсат дода шуданд.
دوستانی حربی ولایت ختلون تفتیش پرونده 4 سرباز و افسر یک قسم نظامی وزارت مدافعه را که در مرگ همخدمت خود رمضان زویرف گمانبر دانسته میشوند به پایان رسانده است. آنها به سوء استفاده از مقام خدمتی، برآمدن از حد وکالت‌های خدمتی و ویران کردن قاعده‌های آیین‌ناموی مناسبت‌های بین همدیگری خدمتچیان حربی متهمند. وکیل مدافع خانواده رمضان زویرف خواسته است به پرونده مدت شکنجه را نیز اضافه کنند. خدای نظر ارتیق وکیل مدافع میگوید 4 سرباز و افسر رمضان را برای قضای حاجت کدام سرباز در نزد دیوار دیدبانگاه لط و کوب میکنند و میخواهند گناه را به دوش بگیرد. جسد رمضان زویرف را آخر ماه ایول امسال به والدانش داده گفتند و هنگام بازی بوسیلو ناگهان به خود تیر زد. پیوندان به هنگام شستن جسد دیدند که تیر از پشتش زده شده است. دیرتر تفتیش و 4 همخدمت او را دستگیر کرد. در صورت تصدیق اتهامات به سربازان دستگیر شده از 8 تا 12 سال زندان تهدید میکند. و یک نورس 16 ساله توجیک در شهر سنت پترزبورگ زیر چرخ قطاره روی آهن مانده است. به اطلاع پلیس نقلیات این حادثه شب 16 سپتامبر رخ داده است. نورس هنگام گذشتن از روی آهن سیگنال ماشینیست را نمیشنود زیرا گوشی داشته است. قطاره او را زیر میکند. در نتیجه نورس جراحت برداشته در بیمارخانه انتقال مییابد. نسبت این حادثه تفتیشات جریان دارد. خب بینندگان عزیز، این چند خبر تازه بود که من خواستم در این ساعت برای شما بگم. با خبرهای بیشتر از این در برنامه خبری در پخش مستقیم در همینجا شما را منتظریم. روزی خوب و برار داشته باشید.